салом алейкум бародарои гиромӣ. Як чизи дигара қайд карданем барои одамое ки Мерседес доранд солҳои 2005-2006. Инами ошибкаҳоша ман нишон медиҳам. Ҷоя ошибка меброя. Брейк флюид визит воркшоп мега. Ина знаки сирх меброя. Боз амира бояд чек кунед. Ина turn signal left мира. Ин маънош наи дасти чапа чизаш оинаи даст оинаи тарафи чап тарафи шафёр вайрон шудагия. Ай ҷара ҳозир ай киҷо будиҷа ҳамун жидкости тармазнои тамом шудагия тамом не ани тарш кам шудагия ҳамура ҳозир пур мекунем бо нишон метад ки чихе гум мешавад. ин авхине буда ҳамун жидкостиш ҳозир ҳамра мерезем. Тармазной жидкост чанха мерезад. Камштага, короче, короткошам навкадем.